тими миллии футболи Тоҷикистон аввалин бозии санҷишии худро баргузор намуд. Шогирдони Усмон Тошев дар бозии аввали рафиқона бар муқобили мунтахаби Ироқ майдондорӣ намуданд. нерӯсанҷии дастҳо дар варзишгоҳи Ал-Файҳаи шаҳри Басраи Ироқ баргузор гардида бо натиҷаи 0-0 мусовӣ ба анҷом расид. дар ҷараёни дидор ҳар ду тим имкон доштанд то ҳадди аққал ба задани як голи даст ёбанд, аммо бозингарони ҳар ду мунтахаб имкониятҳои пешомадро бо самар истифода бурда натавонистанд. ёдовар мешавем ки санаи 29 май дар шаҳри Шарҷаи Амороти Муттаҳидаи Араб миллипӯшони тоҷик бо мунтахаби Тайланд бозии дуюми дӯстонаи худро анҷом медиҳанд. пас аз рақобат бо ин тим мунтахаби Тоҷикистон барои ду бозии даври дуюми сабқати интихобӣ ҷоми ҷаҳон 2022 бо Ҷопон, ки санаи 7 июн ва Мянма 15 июн баргузор мегардад, ба шаҳри Осака парвоз мекунанд. ёдовар мешавем ки мунтахаби Тоҷикистон дар марҳилаи дуюми интихобии чемпионати ҷаҳон 2022 дар зинаи дуюми гурӯҳи F қарор дорад. ҷолибу дидани набуд, аммо гуфтем бо дар назар дошти сабабҳое ки